андре мари ампер физик, риёзишинос ва табиатшиноси фаронсавӣ мебошад. ампер аввалин назарияеро офарида, муносибати байни ҳодисаҳои электрикӣ ва магнитиро ифода намуд ва мафҳуми ҷараёни электрикиро ба илми физика ворид кард. тибқи фарзияи пешниҳод намудаи олим, магнитизм аз ҷараёни барқ дар сатҳи молекулавӣ ба амал меояд. вай дар рушди бахши механика, назарияи эҳтимолият ва таҳлили математикӣ саҳми арзанда гузоштааст. андре ампер аъзои Академияи фанҳои Париж, аъзои хориҷии ҷамъияти шоҳии Лондон, аъзои фахрии хориҷии Академияи фанҳои Санкт-Петербург мебошад. андре мари ампер донишманди маъруфи фаронсавӣ аст, ки бо кашфиёти худ дар соҳаҳои физика, математика ва табиатшиносӣ шӯҳрат пайдо кардааст. ба олим кашфи таъсири майдони магнитии замин ба ноқилҳои ҷараёндоре, ки дар ҳаракат мебошанд, мансуб аст. андре мари ампер 22 январи соли 1775 дар шаҳри Лиони Фаронса таваллуд шудааст. волидони ӯ аз табақаи ҳунармандон буданд ва сатҳи фарҳангии хеле баланд доштанд. падари олими оянда Жан-Жак Ампер дорои маълумоти хуби илмӣ буда, бо чанд забони қадимӣ суҳбат мекард, китобхонаи бой дошт ва ба осори равшанфикрони он замон шинос буд. падар тарбияи фарзандонашро дар заминаи назарияи педагогии Жан-Жак Руссо ба роҳ мондааст. қобилияти ҳисоб кардан дар физики оянда аз даврони кӯдакиаш пайдо шуд. ампери хурдсол дар айёми бачагӣ хонданро зуд аз худ карда, тамоми китобҳое ки дар хонаашон буд мехонд. аз ҷумла шеъру романҳо, асарҳои фалсафӣ, таърихӣ ва ғайраро меомӯхт. вай аз ҳамаи нависандагон асарҳои Волтер, Гомер, Лукан, Тассо, Корнел, Томас ва Фенелонро афзалтар медонист. яке аз китобҳои асосии давраи кӯдакии ӯ энциклопедияи фаронсавии Дидро ва Даламбер буд, ки ӯ онро пурра мутолиа карда, аллакай дар синни балоғат аз он иқтибос овардааст. дар кӯдакӣ андре мари гербарий тартиб дода, аз китобҳо номҳои лотинии растаниҳои ҷамъовардаашро меҷуст. вай дар аввал баргу гули гиёҳҳо ва растаниҳоро чида кӯшиш мекунад, ки онҳоро тасниф намояд. оҳиста оҳиста дилрабоии хоси гербаризатсияи растаниҳо ӯро барои омӯхтани илми табиатшиносӣ роҳнамоӣ менамояд. олими оянда ҳангоми сайругашт дар оғӯши зебоиҳои табиати Полемье оид ба қонунҳои пайдоиши сайёра андешаронӣ мекард. Жан-Жак Ампер дар арафаи инқилоби Фаронса ба вазифаи олии додситони шоҳӣ таъин шуд ва сарфи назар аз суқути Бастилия ва таъқиби ҳукуматдорон инқилобро дастгирӣ кард. пас аз чанд соли ба сари қудрат омадани чапгароён, онҳо ба таъқиб ва нобуд кардани одамони ҳукумати шоҳӣ, аз ҷумла тарафдорони ақидаҳои мутавассит, ки падари андре мари низ ба онҳо пайравӣ мекард, оғоз карданд. дар натиҷа падари олим ҳабс ва ба ӯ ҳукми қатл дода шуд. паёмади инқилоби Фаронса ва куштори падар барои Андреи ҷавон ва тамоми аъзоёни оила зарбаи сахт буд. ҷавон рӯҳафтода шуд ва қариб 1.5 сол аз омӯзиш даст кашида, гӯшанишиниро ихтиёр кард. дар соли 1799 Ампер оиладор мешавад ва ҳамзамон омӯзгори мактаби политехникии шаҳри Париж таъин мегардад. дар кафедраи математикаи мактаби политехникии Париж фаъолият намуда, дар ин давра Андре Ампер як қатор тадқиқот дар бахши риёзӣ оид ба таҳлили математикӣ ва физикаи назариявиро нашр кард, ки бо он дар олами илм нуфуз ва шӯҳрат пайдо намуд. маҳз дар ҳамин давра олими ҷавон фарзияе баён намуд, ки ҳодисаҳои магнитӣ ва электрикиро бо принсипҳои якхела шарҳ медоданд. ӯ тахмини худро дар ҳузури олими бузург Алессандро Волта дар ҷаласаи Академияи Лион баён кард. алоқамандӣ ба илми риёзӣ Амперро ба назарияи эҳтимолият, ки ба он таваҷҷӯҳ дошт, наздик намуд. дере нагузашта вай очерки мулоҳиза дар бораи назарияи бозии математикиро менависад. дар он муаллиф исбот мекунад, ки бозингар ҳамеша ба ҳарифе, ки пули бештар дорад, мағлуб мешавад. қобилияти Андре Мариро дарҳол дар Академияи илмҳо мушоҳида карданд ва ӯро ба литсеи Лион ба ҳайси муаллим даъват намуданд. дар соли 1804 Ампер ба Париж ҳамчун мураббии мактаби политехникии маҳаллӣ ба кор шурӯъ кард. қабл аз рафтан ба пойтахт, дар зиндагиаш як ҳодисаи талхи дигаре рух дод. ҳамсари маҳбуби олим аз беморӣ даргузашт. пас аз 3 соли омӯзгорӣ, давраи омӯзиши мустақилона оғоз ёфт ва дере нагузашта Андре Мари профессори таҳлили математикӣ ва имтиҳони механикӣ шуд. дар баробари ин дар бюрои машваратии ҳунар ва санъат кор карда,
соли 1808 вазифаи саринспектори донишгоҳро ба уҳда гирифт, ки ин ӯро маҷбур кард ба сафарҳои хизматии доимӣ равад. дар соли 1814 Ампер узви Академияи Париж дар бахши геометрия интихоб шуд, ки ин аз эътирофи дониши илмии ӯ шаҳодат медиҳад. соли 1814 узви Академияи илмҳо интихоб шуда, аз соли 1824 дар Коллеҷи де Франс вазифаи профессори физикаи таҷрибавиро ба уҳда гирифт. дар соҳаҳои илмҳои риёзӣ, механика ва физика Ампер тадқиқоти муҳим ба анҷом расонидааст. кори асосии физикии ӯ дар соҳаи электродинамика анҷом дода шудааст. соли 1820 ӯ қоидаи муайян кардани самти майдони магнитиро дар сӯзани магнитӣ муқаррар намуд, ки ҳоло ҳамчун қоидаи Ампер маъруф аст. олим барои омӯхтани таъсири мутақобилаи магнит ва ҷараёни электрикӣ бисёр таҷрибаҳо гузаронида, барои ин мақсад як қатор дастгоҳҳо сохтааст. ӯ кашф кард, ки майдони магнитии замин ба ноқилҳои ҳаракаткунандаи ҷараён таъсир мерасонад. дар ҳамон сол ӯ таъсири мутақобилаи ҷараёнҳои электрикиро кашф намуда, қонуни ин падида, яъне қонуни Амперро мураттаб кард. ҳамчунин назарияи магнетизмро таҳия намуда, бо истифода аз равандҳои электромагнитӣ барои интиқоли сигнал пешниҳод кард. тибқи назарияи Ампер, таъсири магнитӣ натиҷаи таъсироти мутақобилаест, ки дар ҷисмҳои ба истилоҳ ҷараёнҳои молекулавии даврашакл ба вуҷуд меоянд, ки ба магнитҳои хурди ҳамвор ё варақаҳои магнитӣ баробаранд. ин изҳорот теоремаи Ампер номида мешавад. ҳамин тариқ магнити калон ба гуфтаи Ампер аз бисёр чунин магнитҳои элементарӣ иборат аст. олим ба пайдоиши магнетизм ва алоқаи зичи он бо равандҳои электрикӣ боварии комил дошт. дар соли 1822 Ампер таъсири магнитии соленоид, симпечи дорои ҷараёнро кашф кард, ки аз он ғояи эквиваленти соленоид ба магнити доимӣ пайдо шуд. ҳамчунин Андре Ампер пешниҳод кардааст, ки майдони магнитиро бо истифода аз ядрои оҳанӣ дар дохили электромагнит ҷойгиршуда пурзур кунанд. идеяҳояшро ӯ дар асарҳои маҷмӯи мушоҳидаҳои электродинамикӣ, курси мухтасари назарияи ҳодисаҳои электродинамикӣ ва назарияи ҳодисаҳои электродинамикӣ баён кардааст. соли 1826 олим назарияи гардиши майдони магнитиро исбот карда, дар соли 1829 дастгоҳҳо ба монанди коммутатор ва телеграфи электромагнитиро ихтироъ кард. дар бахши механика ӯ истилоҳи кинематика ва соли 1830 истилоҳи кибернетикаро ба илм ворид кард. бо истеъдоди худ Ампер дар таърихи инкишофи илми химия саҳми босазо гузошт. ӯро дар қатори Авогадро муаллифи муҳимтарин қонунҳои химияи муосир мешуморанд. ба шарафи олим воҳиди қувваи ҷараёни барқро Ампер ва асбобҳои ченкунии мувофиқро амперметр меноманд. баъзе аз таҳқиқоти Ампер ба ботаника инчунин фалсафа алоқаманданд. соли 1820 Андре Мари дар ҷаласаи Академияи илмҳои Фаронса ширкат кард, ки дар он маълумот оид ба кашфи Ҳанс Эрстед дар бораи таъсири қувваи барқ ба сӯзани магнитӣ эълон карда шуд. аксари академикҳо инро ҳамчун як ҳодисаи оддӣ қабул карданд, аммо Ампер на. вай фавран ба гузарондани таҷрибаҳо шурӯъ карда, ҳуҷраи хурди худро ба озмоишгоҳ табдил дод. дар давоми 2 ҳафта ӯ хулосаҳои худро таҳия кард, ки ба бисёр соҳаҳои илм таъсир расониданд. аз замони Ньютон эътиқод ба параллел будани қувваи барқ ва магнетизм муқаррар шудааст. бисёриҳо боварӣ доштанд, ки ҳар яке аз ин падидаҳо мувофиқи қонунҳои худ амал мекунанд. далелҳои ба даст овардаи Эрстед ба таври зайл шарҳ дода шуданд. кашиши ноқилҳо дар натиҷаи таъсири қувваи электрикӣ ба амал меояд, ки он ба хати тир таъсир мерасонад. Ампер бо тафсири аз тарафи умумпазируфташуда розӣ нашуд ва фикри далерона ва то андозаи иғвоангезро ба миён гузошт. зарядҳои магнитӣ умуман вуҷуд надоранд. танҳо зарядҳои электрикӣ мавҷуданд ва ҳодисаи магнетизм аз ҳаракати зарядҳои электрикӣ ба вуҷуд меояд. ба гуфтаи олим, магнетизм аз шумораи зиёди занҷирҳои хурди атомии электрикӣ ба вуҷуд меояд. ҳар кадоми онҳо ҳамчун як навъ варақаи магнитӣ, соддатарин шабакаи магнитии дуқутбӣ амал мекунанд. аз ин рӯ маълум мешавад, ки чаро мономайдонҳои магнитӣ бархилофи мономайдонҳои электрикӣ дар табиат вуҷуд надоранд. пешниҳоди Амперро дар доираи чунин формулаи далерона на ҳама олимон дастгирӣ карданд, аммо он бешубҳа заминаи муҳимтарини тасдиқи идеяи ягонагии табиат гардид. соли 1820 қоидаи Ампер барои муайян кардани таъсири майдони магнитӣ ба сӯзани магнитӣ тартиб дода шуд. тибқи ин хулоса,
قطب شمالی در آخر میله که در طرف چپ شخصی که به سمت جریان حرکت میکند و روبروی آن قرار دارد جایگیر خواهد بود. در نگذشته مؤلف موجودیت تأثیر متقابله بین جریان‌های الکتریکی را تصریح کرد که آن قانون آمپر نامیده می شود. قانون مذکور قوه میدان مغناطیسی را نسبت به ناقل در داخل آن نشان می دهد. عالم به طور امپریکی اثبات کرد که ناقل‌های پاراللی هنگامی به یک سمت حرکت کردن جریان همدیگر را جلب می کنند و هنگامی به سمت مقابل گذشتن همدیگر را دور می سازند. در سال 1822 اندره ماری تاثیر مغناطیسی الکترومغناطیس را توصیف کرد. طور خود آمپر اظهار داشت هر یک ناقل برقی در پهلویش میدان مغناطیسی را به وجود می آورد. خطهای قوه آن نسبت به خط مرکزی ناقل دایره‌های متمرکز را تشکیل می‌دهند که آنها در همواری‌های با المنت‌های ناقل مقرری می‌باشند. تاثیر باز هم بیشتری مغناطیسی جریان الکتریکی را توسط پیچانیدن سیم گذراننده به یک قطار حلقه‌های پارالل و از همدیگر ایزولیاسیون شده مشاهده کردن ممکن است. عالم این شکل انتقال دهنده را سولنوید نامید. هنگام گذرانیدن تجربه‌ها با بسیار موادها مؤلف باوری پیدا نمود که آهن تاثیر مغناطیسی را هنگام جریان برق صفر از دست می‌دهد، اما پولاد آن را برای مدت دراز نگاه می‌دارد. اولین کوشش‌ها برای ساختن دستگاهی که قابلیت انتقال سیگنال‌های معین را به مسافه دور داشته باشند در آخر عصر 18 آغاز گردید. زمینه‌گذار این تحقیقات آلن رنه لساژ بود که طرح عادی‌ترین دو قبول کننده و 24 سیم ایزولیاسیونی را آفریده است. آمپر نیز در رشد این سمت سهم خود را گذاشته است. در سال 1829 او ایده تلگراف را پیشنهاد کرد که به کشف ارستد اساس یافته است. عالم اسباب انتقال دهنده را کار کرده برآمد که از 50 سیم و 25 سوزن مغناطیسی به میخها وصل شونده عبارت است، اما این لایحه تطبیق فصیح پیدا نکرد. تخمین کرده میشد که برای هر یک علامت سیم و تیر علاوه پیش بینی کرده شود. آمپر در اثر فوندامنتالی خود تجربه عاید به علم‌های فلسفی و علم مفهوم نوی کیبرنتیک را داخل کرد. قسم یکمی آن سال 1834 و قسم دومی اثر بعد وفات مؤلف در سال 1843 به تب رسیده است. اندره ماری نظریه قانون‌ها را عنصر مهمی کیبرنتیک نامید. با اندیشه او آن باید پیدایش قانون‌ها را آموزد، عاقبت‌های به وجود آمده را پیشگویی کند. آمپر اینچنین ضرورت موجودیت یک سمت دیگر علمی را همچون شاخه کیبرنتیک سنالبالوگیا یعنی علم خوشبختی جمعیت به میان گذاشت. در اصل آمپر اینچنین ضرورت موجودیت یک سمت دیگر علمی را همچون شاخه کیبرنتیک سنالبالوگیا یعنی علم خوشبختی جمعیت به میان گذاشت. در اصل اندره ماری مسئله عاقلانه اداره کنی انسان را به میان گذاشت که آن باید به خوشبختی عمومی بشری مساعدت کند. عالم یکی از اولین هایی است که معادله های دیفرانسیالی با حاصل های قسمی که منجا آمپر نامیده شد بررسی کرده است. در شیمی نوابسته از آمدیو آووگادرو آمپر توانست قانون حجم مالیاری گازها را به دست آورد. علاوه بر این او کوشش کرد که عنصرهای شیمیایی را از روی خاصیت‌هایشان به نظام آورد. دایره منفعت‌های علمی و پدیدگی او در آن وقت علاقه پورا معین کرده شده بود و هیچ چیز در آنجا تغییرات چشم‌بست را پیشگویی نمی‌کرد. در سالهای دوم عصر 19 هیپوتزای آمپر یک قدم مهمی بنیادی در تشکل غایه یگانگی طبیعت بود، اما آن برای محققان یک قطار سوال‌های نو را به میان گذاشت. پیش از همه درباره تاثیر متقابله جریان نظریه مکمل را دادن لازم بود. خود آمپر این مسئله را همچون نظریه شناس و آزمایشگر حل کرد. اندره آمپر یکی از عالمان برجسته زمان گذشته با علم اصطلاح الکترودینامیک را وارد کرده است. دوره گلگلشکوفی فعالیت علمی آمپر و سالهای 1814-1824 راست می آید و اساساً با اکادمی علم‌ها علاقه‌مند است که او 28 نوامبر سال 1814 برای خدمت‌هایش در ساحه ریاضیات به هیئت آن انتخاب شده بود. قریب تا سال 1820 مراقع اساسی عالم و پرابلم‌های متماتیکا، مکانیکا و شیمی نگرانیده شده بود. در آن وقت او با مسائل فیزیک خیلی کم مشغول می‌شد. تنها دو اثر این دوره معلوم است که با اپتیکا و نظریه مولکولا کینتیکی گازها بخشیده شدند. اولین اثر ریاضی نشر شده او که با نظریه احتمالیت بخشیده شده است، ملاحظه ها عاید به نظریه متماتیکی بازی نام داشت. مسئله های نظریه احتمالیت او را در آینده نیز به خود جلب می کردند. با وجود اندیشه های رقیبان علمی خود،
ампер таҷрибаҳояшро давом дод. вай тасмим гирифт ки қонунҳои таъсири мутақобилаи ҷараёнҳоро дар шакли формулаи қатъии математикӣ ифода кунад ва ин қонунро кашф намояд, ки ҳоло номи ӯро дорад. ҳамин тавр қадам ба қадам дар асарҳои ампер илми нав электродинамика, ки ба таҷрибаҳо ва назарияи математикӣ асос ёфтааст, ба камол расид. тамоми идеяҳои асосии ин илм ба ибораи Ҷеймс Максвелл дар воқеъ аз тафаккури ин ньютони барқ дар давоми 2 ҳафта тавлид шуд. вай ба шарофати тадқиқоти худ дар соҳаи илми электромагнетизми классикӣ олими машҳури ҷаҳон гардид. шӯҳрати ампер зуд зиёд шуд ва олимон махсусан дар бораи кори таҷрибавиаш оид ба электромагнетизм ҳарф мезаданд. кашфиёти илмии ӯро физикҳои машҳур эътироф мекарданд. ҳамчунин аз дигар мамлакатҳо барои баромад намудан бо маърузаҳои илмӣ олим даъватномаҳо мегирифт. аммо саломатии ӯ осеб дида вазъи молиявиаш ноустувор буд. олим дар омӯзишгоҳи политехникӣ фаъолият мекард ва вазифаи инспекторӣ барояш гарон буд. вай ҳанӯз ҳам орзу дошт, ки дар баробари курси риёзӣ аз физика низ таълим диҳад ва вақти кофӣ барои мутолиаи китоб дошта бошад. ҷойи аз ҳама мувофиқ барои ин яке аз қадимтарин муассисаҳои таълимии Фаронса, Коллеҷи де Франс буд. пас аз душвориҳо ва фитнаҳои зиёд, соли 1824 ампер ба вазифаи профессори Коллеҷи де Франс интихоб гардид ва ӯ кафедраи физикаи умумӣ ва таҷрибавӣ супурда шуд. соли 1835 ампер асареро нашр кард, ки дар он шабоҳати рӯшноӣ ва шуои гармиро исбот кард ва нишон дод, ки ҳама шуоҳо ҳангоми фурӯбарӣ ба нерӯи гармӣ мубаддал мешаванд. шавқу ҳаваси ампер ба геология ва биология аз ҳамин давра сар шудааст. шавқи дигари ампер таснифи ин илмҳо буд. мушкилоти муҳими методологӣ ва умумии илмӣ амперро дербоз аз давраи дар Бург-Амбрес кор карданаш ба худ ҷалб мекард. вай системаи таснифоти илмҳои худро таҳия кард, ки ният дошт онро дар як очерки дуҷилда пешниҳод намояд. дар соли 1834 ҷилди якуми таҷриба дар фалсафаи илмҳо ё муаррифии таҳлили таснифоти табиии тамоми донишҳои инсонӣ аз чоп баромад. аз соли 1824 сар карда саломатии ампер, ки ҳеҷ гоҳ қавӣ набуд, хеле бад шуд. бо исрори духтур амалиёти дарднок хориҷ кардани бодомакҳо анҷом дода шуд, аммо ин ба олим сабукӣ назаррасе наовард. писараш, ки аз Италия омада буд, аз ҳолати ӯ ба ҳайрат афтод. бозгашти писари маҳбуб ва табобат дар як муддати кӯтоҳ гӯё нерӯи маънавӣ ва ҷисмонии амперро барқарор карданд. вай боз дар омӯзишгоҳи политехникӣ ва дар коллеҷ хондани маърузаҳоро идома медиҳад, аммо сарфи назар аз ин бемориҳо қобилияти тафаккури ӯ пурра боқӣ монданд. ба ин асари махсуси илмӣ назарияҳои пайдоиши замин шаҳодат медиҳад. баҳси илмӣ бо Кювье номи амперро дар баробари номҳои бузургтарин биологҳо, пешгузаштагони назарияи эволюсионии Дарвин гузошт. дар соли 1833 ампер ба нашри асари худ оид ба таснифоти илмҳо шурӯъ кард. шароит муддати дароз ба ампер имкон намедод, ки сохтори таснифоти илмҳоро баён намояд. танҳо баъди ба омӯзишгоҳи фаронсавӣ интихоб шуданаш ба олим муяссар гардид, ки ба ин мавзӯе, ки барояш шавқовар буд, баргардад. сафари 2 моҳа дар зимистони соли 1833 ба ӯ имкон дод, ки ҷилди якуми асараш таҷриба дар бораи фалсафаи илмҳо ё таснифоти табиии тамоми донишҳои инсониро ба анҷом расонад. ампер дар айёми пиронсолӣ танҳо бо масъалаҳои таснифоти илмҳо машғул буд. вай ҳатто курси ҳисобҳои дифференсиалӣ ва интегралиро, ки бо номи ӯ нашр шудааст, ба охир нарасонд. дар баҳори соли 1836 ампер ба қадри кофӣ худро хуб ҳис мекард. бинобар ин тасмим гирифт, ки ба як сафари муқаррарии санҷишии худ ба департаментҳои ҷанубӣ равад. дар охири моҳи май ампер ба шаҳри Лион омад. дар ин ҷо саломатии ӯ якбора бад шуд. вай овозашро қариб пурра гум кард ва зуд сулфа азияташ медод. бо вуҷуди ин ӯ сафарашро идома дода ба Марсел расид. олим 10 июни соли 1836 дур аз оила ва дӯстон дар танҳоӣ вафот кард. ампер устоди бузурги ихтироъ кардани истилоҳоти нави илмӣ буд. маҳз ӯ ба бахшҳои илм калимаҳо электростатика, электродинамика, соленоидро ворид кардааст. Андре Ампер пешниҳод намудааст, ки дар оянда илми нав дар бораи қонунҳои умумии равандҳои идоракунӣ ба вуҷуд оварда шавад. ӯ таклиф кард, ки он кибернетика номида шавад. номи ин олими бузург
ба рӯйхати бузургтарин олимони Фаронса ва ҷаҳон дохил карда шудааст.